салом салом салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Гугли тоҷикӣ баъзе корбарон чунин ном мебаранд. Мондагиҳо просто додаҳо. Хуб, ба ҳар ҳол дар Тоҷикистон системаи ҷустуҷӯи миллӣ аналогияи Google ва Яндекс бунёд шудааст. Дар Play Market нест ку? Солиёни ба сохтост. Доми ахбора хон? Ашуд. Точнами? Хай, ҳичи. Созандагон мегӯянд, ки дар ҳоли ҳозир аз системаи ҷустуҷӯи онҳо ҳамарӯза аз 20 то 50 ҳазор корбар истифода мекарад. Ухти, 20-50 ҳазор аллакай? Хуб. офарандагони системаи ҷустуҷӯи Файзуллоҷон Сафаров мегӯяд 4 сол аст, ки дар ин лоиҳа ҳамроҳ бо дӯстонаш машғули кор аст. Мо тақрибан 3-4 сол аст, ки рӯи ин система кор мекунем. Маълумоти зиёде ҷамъ кардем. Яке аз тафовутҳои системаи ҷустуҷӯи мо аз Google ва Яндекс дар он аст, ки додаҳо дар бораи минтақаи мо маълумоти бештар медиҳад, гуфтааст Файзуллоҷон Салимов. Охир дар Google ҳам ҳаст ку маълумоти бештар? Хоб, ба ҳар ҳол ин кори мо нест. Ба гуфтаи ӯ дар ҳоли ҳозир онҳо барои роҳандозии замима дар браузери алоҳида барои системаи ҷустуҷӯи худ кор мекунанд. На барои чи дар Play Market набуд. Хуб, ман кофта будам. муаллифони он барои роҳандозии ин тарҳ маблағҳои худро сармоягузорӣ карданд. Ёдовар мешавем, ки қаблан дар Тоҷикистон талошҳо барои эҷоди як шабакаи иҷтимоии миллӣ сурат гирифта буд. Масалан, соли 2012 аз ҷониби донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии Хуҷанд чунин як система бо номи бо суроғи албатта cw.socialnet.tg таъсис дода шуда буд. Ҳайф. Як лаҳза. Ман дар соли 2012 чанд сола будам? Чӣ гуфтаистам? Хабар. аммо аз сабаби нарасидани маблағ лоиҳа таҳия нашуд. гузоштани мақсадро ҳама метавонанд, аммо амалӣ кардани он ҳадаф кори ҳар кас нест. ба гуфтаи бузургон, дилу гурда дар кор. ҳатман ва умуман мехоҳем гӯем, ки ҳамеша кӯшиш кунед, чун ояндаи мо аз ғайрату амали имрӯзаи мо вобаста аст. шумо то ҳол аз Google истифода мекунед ё аз Яндекс? Агар Google бошад, пас дар комментария 1 нависед ва агар аз Яндекс бошад, пас дар комментария 2 нависед. То ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. То хабарҳои оянда дӯстони азиз, шоду пирӯз бошед. Хайр.